ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, то он вақте ки ҷон дар тани мо аст, мо ҳамеша барои ҳифзи ватанамон ҷонамонро медиҳем. То он вақте ки хуни мо дар рагҳои мо мегардад, мо ҳамеша барои ҳифзи ватанамон омодаем. ҳарчанд ки мо дар марз набошем ҳам талош мекунем ки ба воситаи видео ё ин ки ба воситаи нашрҳо дар фейсбук бояд мо ҳамеша саҳмгузор бошем. барои ватани азизамон ва барои ҳифзи ватани азизамон ва ин видеоро ҳамон мардуми Қирғизистон диданашон ҳатман лайк монед. сар медиҳем, аммо ватанамонро ҳаргиз намедиҳем. ё мо аз 10,000, 20,000, 100,000 подписчик зиёд дорем ва хомӯш наистем. ҳар як ҷавонмарде ки нони ин ватанамонро, оби ин ватанамонро мехӯрад, вазифадор аст ки барои ҳимояи ватан бояд омода бошад. зиндаву ҷовидон бош Тоҷикистон. Тоҷикистон ҳамеша ба пеш. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.